салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Оливье Жиру, футболбози мунтахаби Олмон, дирӯз дар бозии дӯстона муқобили мунтахаби Украина дубл кард ва дар таърихи мунтахаби Фаронса саҳифаи нав боз намуд. дирӯза бозии дӯстонаро миёни ин мунтахабҳо дидед? фаронсавиҳо дарвозаи дастаи Украинаро 6 маротиба рахна карданд, дар ҳоле ки украиниҳо қодир ба 1 гол задан шуданд. Хулас, Жиру 2 гол зад ва ба ин тартиб дастоварди Мишел Платиниро, ки ӯ дар мунтахаб 41 гол зада буд, шикаст ва шумораи голҳояшро ба 42 расонид. Акнун Жиру 1 қадам аз Платинии бузург пеш аст. Ин ҳам дастовард аст. Вирҷил ван Дайк, ҳимоятгари дастаи Ливерпул, ниҳоятан оғози хело бади дастаи Ливерпулро дар чемпионати Англия шаҳр дод. Медонед ҳимоятгари ба қавли зури Аврупо чиро баҳона мекунад? мухлисонро. ӯ гуфтааст ки оғози на он қадар хуби Ливерпул дар чемпионат ин набуди мухлисон аст. ҳамагон медонанд ки дар Энфилд бемухлис бозӣ кардани дастаи мо қариб ки ғайриимкон аст. мухлисони мо ҳамеша кӯмак мекарданд то мо нерӯ бигирем. бо мухлисон мо масъулияти дигареро бар дӯш мегирем. аз ин рӯ мо бемухлис бо чунин шикасти бузург аз дастаи Астон Вилла дар аввали чемпионат дучор шудем. ба ман писанд аст вақте мухлисони мо барои дастгирӣ ба майдон меоянд ё ҳангоми сафар мухлисони дастаи ҳариф муқобили мо доду фарёд мезананд, гуфтааст Вирҷил ван Дайк. ба гуфти ван Дайк, шикасти онҳо аз дастаи Астон Вилла ин набуди мухлисон будааст. ба қавли рӯззабонҳо как будто мухлисони Астон Вилла дар майдон буданд. онҳо ҳам бемухлис омада буданд ку. мунтахабҳои Португалия ва Испания низ дар бозии дӯстона ба задани ягон голе муваффақ нашуданд. ҳамин хел бозӣ бидуни гол хотима ёфт. баъди бозӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксе пайдо гардид ки ҳамагон интизораш буданд. Серхио Рамос, сарбони мунтахаби Испания, дар саҳифаи твиттери худ аксеро гузошт ки он ҷо худи Рамос, Роналду ва Пепе ҳастанд. ин се нафар замоне дар дастаи Реал бозӣ мекарданд ва замони футболбозии онҳо Реал яке аз дастаҳои пурқувваттарини дунёӣ маҳсуб меёфт. аз ин рӯ Рамос бо гузоштани ин акс навиштааст ки мо мисли қабл якҷоем ва ин охири кор нест. хеле хурсандам ки шуморо дидам, дӯстони азизам, навиштааст Серхио Рамос. ин аввалин ва охирии Роналду Рамос баъди 2 сол аст. замоне ки Модрич ҷоизаи туби тиллоиро гирифт, ин ба Роналду писанд наёмад. аз ин рӯ баъзе ҳамдастаҳои Модрич аз ҷумла Рамос зидди андешаи Роналду баромада буданд. дигар Рамосу Роналду то ин ҷониб бо якдигар ҳарф назада буданд. дар Лигаи чемпионҳои Осиё низ гапу калочаҳо кам нестанд. Исо Аликасир, футболбози дастаи Персеполиси Эронро барои нишон додани ишораҳои нажодпарастӣ ба муҳлати 6 моҳ аз ҳаққи иштирок дар бозиҳои минбаъда маҳрум сохтанд. ин дар ҳолест ки Исо Аликасир дар бозии Лигаи чемпионҳои Осиё бар муқобили дастаи Пахтакори Узбекистон гол зад ва зуд назди дастгоҳи наворбардорӣ рафту бо дастонаш чашмони худро танг кард, ки инро кумитаи интизомии Конфедератсияи футболи Осиё як нав таҳқир бар зидди миллати узбек донистанд ва ӯро ба муҳлати 6 моҳ ва ҳамчунин $10,000 ҷарима намуданд. дар Эрон ин хулосаи кумитаи интизомиро қабул надоранд ва онҳо худро ба он ҳақ мешуморанд ки Исо чандин бахшуд голҳои задаашро бо чунин ишора истиқбол мегирад. инро Исо ба хотири ҷиянаш мекардааст ки ӯ чашмони танг дорад. хулас Исоро аз иштирок дар бозиҳои минбаъда маҳрум сохтанд, вале дастаи ӯ Пахтакорро бо ҳисоби 2-0 мағлуб намуда буд. дар даври нимниҳоӣ дастаи Ал-Насрро низ шикаст доданд ва ба финал баромаданд. ҳабиб Нурмагомедов дар саҳифаи инстаграми худ дусолагии ғолибияташро муқобили Конор Макгрегор истиқбол гирифт. ӯ навори рақобатро гузошта навиштааст ки барои онҳо ин бизнес буд, аммо барои ман не. ин шоме буд ки ниқобҳои баъзеҳо аз рӯяшон кашида шуд ва баъзе бачаҳои кӯҳӣ дар маркази Лас Вегас бо хуни ҳариф таърих сохтанд. чунин сатрҳо дар саҳифаи инстаграми ҳабиб пайдо шуд. ҳабиб ин наворро ба истилоҳ дар сториси инстаграми худ такроран гузошту ишора кард ки ин рӯзро рӯзи торумор номонем ва дар ин баробар сатрҳои дигар низ буд ки ҳабиб гуфтааст ки ҳамон рӯз омода буд ки ба зиндон равад, аммо мағлуб нашавад. ҳамин хел аст. баъзеҳо принсипҳои мардиро болотар аз бизнес мемонанд. инро гуфти ҳабиб дар вуҷуди бачаҳои кӯҳӣ бештар мушоҳида кардан мумкин. он хеле не ки мо аз кӯҳҳои баландему ба мо пастӣ намезебад.
як вақтҳо дар ёдатон ҳаст дар бозии дӯстонаи мунтахабҳои Аргентина ва Уругвай гап миёни Месси ва Кавани ба қавле гурехта буд ва аз наворо дида мешуд ки чӣ хел Кавани Мессиро ба ҷанги як ба як даъват карда буд. хулас боз ҳамон мавзӯъ барои журналистон аҷиб шуд ва инро Кавани боз зуд хомӯш кард. Кавани дирӯз дар ин маврид гуфтааст ки ман асабӣ мешавам вақте касе ба ту суханҳои бад мегӯяд. боз дар ин маврид гапҳое ҳаст ки бояд он дар майдон боқӣ монад. миёни мо ҷанҷол барпо шуд, аммо зиндагӣ идома дорад. ҳамаи он дар майдон боқӣ монд. мо ба якдигар дағалӣ кардем, манам дар навбати худ иштибоҳ кардам. мо ҳардуямон ба якдигар гапҳои қабеҳ гуфтем. ин хел нест ки фақат Месси ба ман дағалӣ карда бошаду ман худро фаришта гирифта бошам. ман ранҷидам ва ба ӯ ҷавоб гардонидам, аммо ин ҳамааш дар майдон боқӣ монд, гуфтааст Кавани. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.